24 июл дар доираи сафари давлатӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон президенти Муғулистон Ухнангин Хурелсух аз осорхонаи миллии Тоҷикистон боздид намуданд. Зимни тамошои осорхона президенти Муғулистон муҳтарам Ухнангин Хурелсухро муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ намуданд. шахсони масъули осорхонаи миллии Тоҷикистон меҳмононро истиқбол гирифта, аз ҷониби роҳбаладон ба онҳо дар сатҳи баланди касбӣ сайри осорхонавӣ гузаронида шуд. шуъбаҳои экспозитсионии осорхонаи миллии Тоҷикистон аз қабли таърихи бостон ва асрҳои миёна, таърихи нав ва навтарин ки ҳунармандӣ, либоспӯшӣ, тарзи зисти одамон, заргарӣ, кулолгарӣ, кандакорӣ дар рӯи чӯб, хушнависӣ, мисгарӣ, дастовардҳои замони соҳибистиқлолии мамлакат, хоса тарзи зисту зиндагонии тоҷиконро дар давраҳои гуногуни таърих таҷассум менамоянд, ба меҳмонон муаррифӣ гардиданд. инчунин ба воситаи сайри осорхонавӣ меҳмонони сатҳи баланд бозёфтаҳои давраҳои гуногуни таърихиро дар ошёнаи якуми осорхонаи миллии Тоҷикистон шуруъ аз асри санг то асри ҳашт ва дар ошёнаи дуюм аз даврони Сомониён то асри 20 тамошо намуданд. инчунин дар толорҳои шуъбаи таърихи нав ва навтарин бо дастовардҳои замони истиқлолияти мамлакат ва толори тӯҳфаҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон шинос шуданд. баъд аз тамошои толорҳои намоишии осорхонаи миллии Тоҷикистон, президенти Муғулистон Ухнангин Хурелсух бо изҳори хушҳолӣ дар китоби меҳмонони фахрии осорхонаи миллии Тоҷикистон таассуроти хешро дарҷ намуд.